Салом алейкум ба ҳама мухлисои рэп ёки мухлисои Шон МС бугӯм ёки дов салом алейкум ба мухлисои Насиба ёки БМС назиба меша мис Насиба меша. Як Насибае ки қасом мо дар бораш мехондем, имрӯз даъво карда ки мо дар ҳаққи тӯҳмат кардем, лисенсия рэп хонда буда бо условия монда ки агар мардак бошӣ чӣ хеле ки рэпои худа дар канали худат мепартои рэпи манам дар каналот парто бош мегам мардак бошӣ. Ман дар бораи ҳақиқат хондагим ки байни мо чӣ буд ки кира парто ки бинавата амон бо дар рэп намерасид борам рэпер шидагия в общем Насиба дамади задагия интизор мешем бародар Насиб Ядрузода вали пеша концерт бояд бинамош як декор қатид мепартофта рэпаи бора бад мепартоитон гӯш киред война гуфте ки гап нест рӯй куд бо мардаки мепартоим каналда баъдам гарени интересия ки чӣ хондагия не ки типа ответ дода чӣ дода хай интизор мешам амакаса ва фаромӯш намекунем ссилка дар поёнаи номи дазл закрепит кардагия будроин ҳатман регистратсия кунед бозӣ кунед моро дастгирӣ кардан бихоҳед зиндаву сарбаландӣ хоҳонем ба шумо. ба шабакаҳои иҷтимоии мо обуна шавед то ки аз ҳама навигариҳои мо бохабар бошед. Шон МС.